ассалому алайкум бинандагони азиз, хушомадед. имрӯз дар бораи табобати бемории коронавирус аз нигоҳи тиббӣ гап мезанем. пештар мо дар бораи симптомҳои беморӣ, пешгирии беморӣ гап зада будем. шахсоне ки нав ҳастанд дар канал метавонанд бинанд. навор дар канал ҳаст, дароед бинед. ва имрӯз аввал дар бораи табобате ки аз нигоҳи тиббӣ дуруст исбот гаштааст, яъне аз санҷишҳои медисина гузаштааст ва баъдан аз он гап мезанем ки дар айни замон дар дорухонаҳо бо фанди фиреб аз кам будани маълумоти шумо, аз нодонии шумо истифода бурда ба шумо доруворое ки нодаркор аст фурӯхта истодааст тариқи реклама. дар бораи онҳо гап мезанем. 1 грамми онҳо ба шумо фоида надоранд, бовар кунед, ва нисбатан зарар меоранд ва шумо ҳамин зарарро ба 300-400 сомон аллакай харида истодаед. дар бораи табобати беморӣ хуб мешавад ки шумо табобатро дар хона гиред, яъне дар саршавии беморӣ ба шумо лозим нест ки ба беморхона муроҷиат кунед ва ба беморхона равед. ва ҳолон ки намедонед ки дар шумо ин дар ҳақиқат коронавирус аст ё дигар беморӣ аст. масалан ҳангоми дар шумо ба вуҷуд омадани грипп, обичный грипп, шумо ба беморхона меред ва аз онҷо COVID-19-ро мегиред, меоред, барои ин ки дар онҷо беморон бисёр аст ва ба шумо низ ин вирусро мегузаронанд. аз ҳамин ҳисоб дар хона табобат гиред хуб аст. ва барои ин табобати COVID-19 доруворое ки дар кор мешаванд, якум ин доруҳои ҳароратпаскунанда ба мисли ҳарду дору дар ҳозират аз нигоҳи созмони умумиҷаҳонӣ манъ нашудааст, истифода карда истодааст. парастамол хеле ва хеле хуб таъсир мерасонанд ва ибуфрин бошад, ҳоло ҳам баҳсу мунозарао рафта истодааст, валекин созмони ташкилоти умумиҷаҳонӣ инро манъ накардааст. аз ҳамин ҳисоб ин ҳарду доруро фақат дар вақти ҳарорати бадан баланд будан истифода намудан лозим аст. яъне ба шумо лозим нест ки инро дар як рӯз 3-4 маротиба хӯред. ин уже аналгетика аст, ба шумо низ таъсири дигари зароровар низ расонда метавонад. яъне мисол мегирем, дар шумо 38 градус ҳарорати бадантон баланд аст ва шумо худатонро хуб ҳис мекунед. дар ин ҳолат ба шумо дору умуман лозим нест. ва ҳолон ки шумо 38 градус ҳарорати баланд доред ва худатонро хеле нохуб ҳис мекунед, нороҳат ҳис мекунед, дар ин ҳолат шумо метавонед истифода кунед. ногуфта намонанд ки ҳарорати баланди бадан ин реаксияи организм бар зидди вирус аст. яъне ин дар нормалӣ аст, физиология аст, ин патология нест. ягон кас аз ҳарорат баландӣ намурдааст то ин рӯза. ягон кас ин ҳарорат шуморо намекушад. аз ҳамин ҳисоб монед организми шумо бар зидди вирус мубориза баранд. ва ин ҳарду доруворӣ дар ин номи умумии дорувор аст ва дар аптека, яъне дар дорухонаҳои гуногун бо номҳои гуногун фурӯхта мешавад. ман ҳаракат мекунам дар рӯи навор номҳои фурӯшии ин доруҳоро монам ва аз онҷо шумо метавонед гиред. ва ҳаминро гуфтаниам ки ба кӯдакони то 3 сола 4 сола ҳангоми баланд шудани ҳарорат ҳатман ба онҳо дорухои ҳароратпаскунанда ба мисли нурофен ё парастамол детский ҳатман додан лозим аст, барои он ки онҳо осложнение метиҳад ва судро оварда осложненияи гуногун доданаш мумкин аст. дуюм номи доруворое ки барои мо лозим аст, ин доруҳои рагвасикунанда ном дорад. барои кушодани бинӣ. дар вақте ки бинии шумо маҳкам мешавад, аввал ба дору муроҷиат накунед. аввал тавассути намакоб чайхонед бинитонро. ҳангоми кушода нашудан баъдан ба ин доруҳо муроҷиат намоед. барои тайёр кардани намакоб ин ним литр обро мегиред, як қошуқча намакро андохта ҳаминро аралаш мекунед ва тайёр мешавад намакоб. барои ҳӯй кардани, яъне барои кушодани кокии бинӣ кадом доруҳо лозим аст, низ ман дар рӯи экран ҳаракат мекунам монам. ва баъдан тавассути физрастворҳо метавонед аз аптекаҳо гиред. физраствор яъне натри 0% мегӯянд. инро метавонед дар хона ҳамин намакобе ки ман гуфтам, ҳамин намакоб аст.
тавассути ҳамин даҳон ва бинии худро дар як рӯз 3-4 маротиба дар ҳар як маротиба чайхонидан 3-4 маротиба чайхонида тоза намоед. Яъне ин чӣ фоида мерасонад? Ҳамин вақте ки шумо мечайхонед, муҳите ки дар коки бини ва даҳони шумо ҳосил мешавад барои коронавирус, ҳаминро нест мекунанд. Яъне муҳит намемонанд ки ба коронавирус дар он ҷо инкишоф ёфта нашуд. ва баъдан шумо агар дигар бемории ҳамрадиф дошта бошед, яъне беғайр аз коронавирус дигар беморӣ низ дошта бошед, тариқи назначение карда, яъне тариқи рецепте ки ба шумо навистагӣ ҳаст духтур, ба тариқи ҳамон доруҳоро гирифтанро давом диҳед. Он ба шумо ягон зарар намерасонанд. ин буд доруҳое ки барои табобат лозим аст. ҳамин қадар аст, аз ин да зиёд нест. ва дуюм, муайян кардани реҷаи дурусти хӯрокхӯрӣ. Яъне чӣ хӯрдан лозим, чӣ хӯрдан лозим нест. хӯрокҳое хӯрдан дар кор аст ки дар таркибашон камравғананд ва сабук ҳал мешаванд, тез ҳал мешаванд. ба монанди меваҷотҳо, сабзавотҳо, зелен, кабудиё ва ғайраҳо ки тез ҳазм шавад ва ба шумо қуввати зиёдтар диҳад. маҳсулотҳое ки ба мисли гӯшт, бирён, калбаса ва ҳар чизе ки химикате ки дар магазинҳо мефурӯшанд ба монанди гречкаву дигар, инҳо лозим нест. инҳо дер ҳал мешаванд ва шумо вақте кам ҳаракат буданатон онҳо хуб ҳазм намешавад ва ба шумо қувваи зарура дода наметавонанд. ва сеюм, дар ратсияи хӯрокворӣ ҳамроҳ кардани зиёд нӯшокиҳои зиёд, яъне зиёд нӯшидан ба мисли оби ҷӯшида, оби ноҷӯшида фарқ надорад. Чӣ қадар метавонед нӯшокӣ истеъмол кунед. шумо метавонед ба ҷои об маҳсулотҳои компотҳое ки аз маҳсулотҳои табиӣ ҳосил шудааст истифода баред. ин ҳамаш мафоидаи шумо аст. ва одамоне ки қабули обро надорад, ба онҳо рингер ва дигари маводҳои доругӣ мешавад гузаронда. лекин одаме ки худаш об нӯш наметавонад, хуб аст ки бисёртар об нӯшад. сеюм ин аст ки пастельный режим мегӯянд, яъне режими дурусти истироҳат. Шумо бояд бисёртар истироҳат кунед. чорум ин аст ки дар бисёртар шумо дар ҳавои тоза нафас кашед. Яъне ҳавое ки шумо хонае ки шумо хобед, ҳавои онро тез алиш карда истед. оинаро кушоед. ҳава ҳангоми хунук будани ҳавои берун трезаро кушоед ва метавонед либосҳои гарм пӯшед, ва лекин ҳеҷ гоҳ таҷҳизотҳои гармкунанда намонед. ин ба зарар аст ба шумо, барои ин ки ҳавои тозаро аллакай вайрон мекунанд таркиби онро. ҳавои мӯътадили хона бояд аз 18 то 25 градус бошад. ҳамон қаба аст, аз ин зиёд дар кор нест. шумо тариқи доруҳое ки мехаредед бар зидди ин беморӣ ҳамон қадар буд, аз ин зиёд нест. барои он ки то ин рӯз бар зидди ин беморӣ ягон дору пешкаш нашудааст, пешниҳод нашудааст. ва барои ҳамин инро ба мисли бемории вирусии дигар ба монанди грипп табобат мекунем. ва шумо имконият диҳед ки организми шумо худаш бар зидди вирус мубориза барад. шумо организмро, иммунитеташро нигоҳ кунед, худ режими дуруст гузоред, организми шумо бар зидди вирус мубориза мебарад ва ба хости шумо, аллакай шумо ҳама 80% шумо табобат мешавед. ва дорӯе ки дар айни ҳол дар Амрико ремдесивир ном дорад истеҳсол шуда истодааст, вай таъсир мерасонад, вале ба ҳамаи беморон таъсир намерасонад ва он низ дар Тоҷикистон вуҷуд надорад. барои ҳамун бисёр паника накунед, ба вохима наафтед. аллакай дар Тоҷикистон чанд беморон сиҳат шуда табобат ёфта ба хонашон баргаштанд. ва шахсоне мавҷуд ҳастанд ки бо бисёр мехоҳанд ки ҳамин камтарак дард пайдо шуд фақат дору хӯрданро. ин нодуруст аст. антибиотик умуман хӯрдан мумкин нест. одамое бо ҳастанд ки фақат антибиотик мехӯранд, одат кардагӣ. якумеш ин ки антибиотик иммунитети организми шуморо мекушад. дуюм, антибиотик бар зидди вирус таъсир намекунанд. антибиотик бар зидди бактерия таъсир мекунанд. ин COVID-19 бемории бактериологӣ нест, ин бемории вирусӣ аст. ва худо нишон медиҳад, ҳангоми шумо зиёд истифода бурдани антибиотикҳо иммунитети шумо паст мешавад ва бисёр бемороне ки дар Италия фавтиданд аз ҳамин ҳисоб буданд.
ки дар Италия бисёр антибиотик истеъмол мекунанд ва худашон ва низ созмони умумҷаҳонӣ инро таъкид карданд ва муайян карданд, ки дар Италия дар ҳақиқат одамое ки бисёр антибиотик истифода карданд фавт диданд. Чизҳое ки ман дар боло гуфтам, агар шумо ба ин гуфтаҳои ман итоат кунед, хатман ба хости худо шумо 80% шумо сиҳат мешавед иншоалло. ва вазъиятҳое ки шумо бояд ба беморхона муроҷиат кунед, ин ҳамон аст ки шумо ҳароратбаландӣ доред, вале 3-4 парастамол хӯрдед, хеле худатонро нохубис мекунед, баъди хӯрдани дору ҳам ҳарорати шумо паст нашуд. Дар ин вақт шумо ба беморхона муроҷиат кунед. Муроҷиат ҳам накунед, худатон наравед, ба духтури оилавии худ ё ба духтури минтақавӣ занг занед, аҳволи худро фаҳмонед. дуюм ин ки шумо беморие ки ҳамрадиф доред, бемории дил доред, бемории желудка доред ё ин ки дигару дигар шуморо ғам метиҳад. Дар ин ҳолат шумо ба табиб албатта муроҷиат кунед. Рафтан дар кор нест, барои ин ки ҳама медонанд ки беморхона ин худ як баъза инфексия шудааст. ва як ҳолати дигар, дар шумо дарди зиёд пайдо мешавад ҳангоме ки қафаси сина ё нафастангии зиёд, нафастангии хуруҷнок ба аввал меояд. ҳатман шумо ба беморхона муроҷиат кунед дар ин ҳолат. ва акнун доруҳое ки шумо хӯрда истодаед, ба нархҳои гарон гирифта хӯрда истодаед ва ба шумо зарра таъсир намерасонанд, нисбатан зарар меорад, дар бораи инҳо гап мезанем. Дар тиб як мавҳиме вуҷуд дорад ки исботи тиббӣ, доказательства медисина мегӯянд. Ҳар як доруе ки наве ки ихтироъ шуд мегиранд, дар 10 бемор онро медиҳад ва дар 10 бемори дигар ҳамун доруро дурнаша холӣ карда метиҳад. Дар дурнаш шакар андохта метиҳад, глюкоза андохта метиҳад ва ин беморро ҳам намедонад ки дору дар таркибаш дар ҳақиқат дору буд ва инаш ҳам намедонад ки ин доруи хӯрдаи шакар буд ва дар натиҷа мебинад, агар ҳар ду беморон сиҳат шуд, ин дору ба ин беморӣ таъсир намерасонад. ва доруворие ки шумо ҳозир харида истодаед, онҳо аз исботи тиббӣ нагузаштанд. Хусусан ҳамин арбидоле ки ҳозир ҳар як кас мегӯяд ҳамон қадар таъсир мерасонад ва дар аввал як пачкаи он гӯем 50 сомон буд ва дар ҳозир 300-400 сомон шудагӣ ҳастанд. ана худи ҳамин дору аз исботи тиббӣ нагузаштанд, аз доказательства медисина нагузаштанд. вақте ки коронавирус пайдо шуд, ҳамин компанияи арбидол, ҳамин ширкате ки арбидолро истифсол мекунад, як реклама кард ки гӯё ки бар зидди вируси ҳамин коронавирус ин таъсир мерасонад ва ин зуд паҳн шуд дар байни мардум. ва барои ин кораш ҳозир онҳо дар суд ҷавоб дода истодааст. Аз тарафи антимонополияи Федератсияи Россия онҳоро ба суд додагӣ ҳастанд. ва як гурӯҳи доруҳое ки хусусан як гурӯҳ одамон истифода карда истоданд, ҳозир гӯё ки иммунитетро мебардошта бошанд, батофен, аноферон, виферон, трипофен, инҳо низ бовар кунед, ин баъзе ин доруҳо, ин дору ягон фоида бефоидаанд, ба ягон беморӣ таъсир намерасонанд. онҳоро гомеопатически препарати мегӯянд, яъне доруҳои бефоида меноманд дар тиб. ва як дурӯғи дигаре дар байни мардум паҳн шуд ки як гурӯҳи витаминҳо, яъне витамин комплексҳое ки гӯё ки иммунитетро мебардошта бошанд, поливитамин, витамин комплекс, тиамин, витамини С, инҳо низ дурӯғанд бародаро. витаминҳо барои табобат дар ҳамон вақте истифода мешавад ки дар организми одам миқдори витаминҳо кам шудаастанд ва ҳоло ки шумо ин витаминҳоро ҳозир истеъмол мекунед, заҳролудшавӣ бо витамин мешавад, гипервитаминоз ба вуҷуд меояд дар организми шумо. ин чизҳоро истифода накунед. ба ҷое ки ҳамин 300-400 сомон метиҳед ҳамин доруҳоро мегиред, як маҳсулотҳои табиӣ гиред, маҳсулотҳои табиӣ гиред, хӯред. чӣ хеле ки ман дар боло гуфтам, ин ба шумо беҳтар аст. инчунин як видео паҳн шуд ки дар ҳамин ютуб гӯё нишон медиҳад ки оби пиёза меҷафад, як кружка мекунанду чесноко майда мекунанд, меандозад, ҳамина хӯру ҳеч намешӣ. ин дурӯғ аст бародарон. пиёзҳо дорад зиддивируси дорад, хосияти зиддивирус дорад, лекин дар ин ҳолат таъсир намекунад. ҳамин дар ратсияи хӯроки шумо хӯрда истодаед, пиёзе ки ҳаст ҳамон қабаст аст. ин дурӯғ аст. бовар кунед, ҳамин баъзе табибон монда шуданд аз ҳамин саволо ки пиёзи чесноки дигару дигар гӯё ки ба монанди равғанҳои ҳайвонҳо, гургу палангу дигару равғанҳои растанӣ, ино ҳамашон дурӯғ ҳастанд, ё таъсир намекунанд ба шумо. ва аз бисёриҳо савол омаданд ки мегӯянд ки гӯё ки як равғани растанӣ вуҷуд дорад ки
агар дар онро бинию даҳонро дар давоми 4 соат чархонда истӣ, гирифтор намешӣ. Яъне гӯё ки бактерия дар коҳокии бинию даҳон 4 соат боқӣ мемондааст. Не бародаро, ҳангоми ворид шудани бактерия дар лобпарда дар сонияҳо ба шумо ҷабида мешавад аллакай ба организми шумо. чизе ки ман ҳозир ба шумо гуфтам аз нигоҳи доказательства медисина, яъне аз исботи тиббӣ гузашта буданд ва ба одамоне ки ба шумо мегӯянд мо пиёз хӯрдему, сиҳат шудему, чиснок хӯрдему ё ин ки равған хӯрдем, ба онҳо баҳс накунед бародарон. агар онҳо ҳамин чизҳоро намехӯрданд ҳам бо хости худованд сиҳат мешуданд албатта. ва бародарони азиз, ман гуфтани ҳастам ки ба ин фанду фиребӣ мардум, ба ин вохима гирифтор нашавед, паника накунед бародарони азиз. аллакай чанд нафарон табобат ёфта истоданд. ва мақсади асосии канали мо ҳам ҳамин аст ки камтар маълумотро ба шумо диҳем, дар ин бора мафкураи шумо зиёдтар шавад. аз ҳамин ҳисоб бародаро илтимосс аз шумо хоҳиш мекунам, подписатсия кунед, лайк монед, барои он ки шумо вақте ки лайк меонед ин видео зиёдтар паҳн мешавад ва бисёртар одамон дар бораи ин маълумотҳо бояд гиранд. на ин ки рафта 300-400 сомони худро дар аптекаҳо барои киё сарф кунанд. аллакай аз мақомотҳои дахолатдор рейтҳо гузаронда истоданд, вале инро нест карда намешаванд. инро дар ҳамин вақт нест мекунем ки агар мо шумо паниятка дошта бошем, яъне мафкурамон оиди ҳамин чизҳо пурқувват бошад, яъне донем ки ҳамин чиз ба ин таъсир мекунад, ин чиз нодуруст аст. ва маълумотҳое ки ба шумо додани будам ҳамон қадар буд. сиҳат саломат бошед, ҳама вақт сарбаланд бошед, худо ягонта бемор нашавед. то видеои оянда чӣ саволе ки доред ба мо муроҷиат кунед, ҳатман дар видеои оянда ҷавоб медиҳем. то бошед.